Салом алейкум, бародаро. Амаки мо охири моҳи август аз границаи тарафи вилояти Суғд, аз граница ба автобус гузаштагианд тарафи вилояти Суғд. Онҳо ба хона наомадаанд. Ин амаки мо соли таваллудаш 1970, истиқоматкунандаи деҳаи Турдибобо. Айни замон онҳо қарор доранд дар вилояти Суғд. Мо мехоҳем, аз бародарони вилояти Суғд эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ҳамин амаки моро дар куҷое дидаанд, дар бозор ё ки дар ягон хонадон, дар ягон ҷо дидаанд, илтимос, ба мо хабар диҳанд. Дар назди ман модари онҳо нишастааст, момам. Аз мардуми вилояти Суғд эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ҳамон амаки моро дар куҷое дидаанд, ба рақамҳои 903 20 12 34 илтимос мекунем, ки ба мо хабар диҳанд. Хоб, салом алейкум, бародарои азиз. Гапа зиёд намекунем, бародарҷоно. Ҳамаи одамеро, ки ҳозир дар навор диден, гап зесай қати бибиш, амакии худша кофтесай. Амакиш тӯли 20 сол будай дар Челябинск будай, бе документ будай. Хулоса, возвращение на родина мегиранд ша, ҳамо авлодош мегиранд, возвращение на родинара равонаш мекунанд, мерава Хуҷанд, Тоҷикистон мерава. Хоб, як бор ай ҳамо Хуҷанд связь да мебро, мега, ки ман дар Хуҷанд расидам, ҳамихел, ҳамихел, ва баъд ай ҳамин беному нишон мешавад. Айни замон хонаводааш мода нависондан, мақсад, аз мо илтимос кардан, чтобы барои ёфтани ҳамаи одам кӯмак расонем. Бародару хоҳарое, ки дар вилояти Суғд, Хуҷанд ё ин ки Мастчои Навда зиндагӣ мекунен, илтимос, як бор суратҳои ҳамаи одама хушрӯ назар кунен, ай пеш биёрем, бинен. Ҳозир ман бо пеш мебиёрам ша. Агар дар ягон ҷо ҳамаи одама дида бошен ё дар ки ҷо қарор доштанша медонен, дар рақамҳои дар ҳамин рӯи экран биромадагӣ занг занен, хабар расонен. Хоб, ҳамин акция кунед, аҳамият доден, мода шидаги ҳозир дига соҳибкорорам. Хай, кор ҳами хела, як каса як кас меомӯза, бо як каси дига, як каси дига. Ҳамин ширкате, ки Ҳаҷ Центр мо рекламаш мекардем, ва иншааллоҳ, ки ҳамроҳи ҳамин ширкат худмам сафар дорум моҳи шарифи Рамазонда, бо як аксияи дига сар додай. Недавно як аксия сар дода буд, 850 доллар. Ин ҳозир бо як аксияи дига сар додай. Хоб, барои гражданинои Россия, кадоме шаҳрвандии Россияро дорад, 1350 доллар, 33 рӯза, яъне як моҳу 3 рӯз. Ҳамин як моҳи шарифи Рамазон, аввалш то охирша, мақсад, ҳаҷ мекунем. Ана, ай Москва некем, через Дубай мерава. Ман ами я история дар ҳама гапа гуфта натонистам да, аҳ, ёд нагирифтам ина. Нигоҳ кунед, 1350 доллар ай Москва барои гражданинои Россия, 33 рӯза, 33 рӯз ҳаҷ мекунем. Хоб, ай аввали моҳи шарифи Рамазон то охирша. Ана, сафар ай Москва через Дубай, билет ай Москва через Дубай. Ай бародаро, нагуфта намонам, ки дар ҳамин 1350 доллар хурду хӯроктон, гостиницаотон, пули раҳпулитон, пули билети туда обратнатон ҳамаш дохил мешавад. Ҳамаш дар даруни ҳамин пул дохил мешавад, 1350 доллар. А кадоме ки шаҳрвандии Тоҷикистона доранд, 1550 доллар, 1500 доллар мешава. Хай, 1500 доллар ваям ҳамаш дар дарунаш дохил ай, ҳамин хурду хӯрок, гостиница, раҳпулиш, ҳамаш дар ҳамин пул дохил.